салому дуруд ба шумо бинандагони азиз, мухлисони барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин. меҳмони имрӯзаи барномаи мо сарояндаи ҷавон, овозхони ансамбли эстрадии ориёи Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Акбари Абдурасул. хуш омадед ба барномаи лазиз ва боз як бор дигар миннатдории худро ба шумо баён мекунем ки шумо вақт ҷудо намудед омадед ба барномаи мо. ташаккури зиёд ки моро ба ин барнома даъват кардед. саломат бошед. бибинем кани хӯроки мо чӣ гуна мешавад. яъне бале мо имрӯз чӣ омода мекунем ҳамроҳи шумо? мо хӯроки ки ба ҳамагон маълум аст, соус мегӯям. ҳамин хӯрокро омода мекунем. соус ба мо чӣ лозим мешавад? ман дар ин ҷо мебинам пиёз, қаламфури булғорӣ, сабзӣ, картошка, гӯшт. аз чӣ оғоз бикунем аввал? аввалан аз гӯшт оғоз мекунем. аз гӯшт. биёед фаҳмем ки Акбар аз куҷо дар дилаш меҳр пайдо шуд ба санъат, ба мусиқӣ, чӣ гуна пайдо шуд, ки асту, аз куҷо асту, чӣ гуна ҳамин ба саҳнаи касби қадам ниҳод, чӣ гуна буд, аз куҷо меҳр буд? ин аз хурдӣ буд. аслан гирем дар оилаи ман, дар оилаи мо ягон ҳунарманд нест. ягон ҳунарманд нест? не, ҳунарманд нест. ин дар дили ман аз куҷо пайдо шуд? вақте ки ман хурд будам, ҳама ҳунармандон шумо медонед ки якеро пайравӣ мекунанд, якеро тақлид мекунанд. аввал пайравӣ мекунанд, бале, сабку услубашон оҳиста оҳиста пайдо мешавад. манам хурд будам. устод Шодравон Караматуллои Қурбон, Аҳмад Зоҳир, ҳамин шахсиятҳои бузургро гӯш мекардам. пайравӣ менамудед? бале, аз ҳамон лаҳза санъат дар дили ман аллакай пайдо шуд. меҳри ман нисбати санъат хеле зиёд шуд. ман гуфтам ки ман сароянда мешавам. пеши худ мақсад гузоштам ки ман мисли ҳаминҳо мешавам. шахсиятҳои бузург ки ба монанди Караматуллои Қурбон, ба монанди Аҳмад Зоҳир. бояд ҳар як ҳунарманд бояд сабки услуби худро бояд дошта бошад. вақте ки ба касе пайравӣ мекунӣ, бале ин дуруст аст ки касеро пайравӣ мекунӣ, аммо бояд кӯшиш намоӣ ки агар ту хоҳӣ ки дар оянда ҳунарманди касбӣ, як ҳунарманди номдор бале ба номи худ шинохта шавӣ, бояд сабки услуби худро дошта бошӣ. чӣ мегӯям ба монанди ки мегӯям бояд стили худро дошта бошӣ. бале ин дуруст. бале дуруст аст. ва вақте ки гуфтед ки шумо ҳамун аз хурдӣ буд меҳр дар дили шумо, бале, чӣ гуна буданд ҳамин модар, падар, ҳамун аҳли хонавода зид набуданд дале? не, аҳли хонагиҳои мо зид набуданд. онҳо аслан гирем он қадар ба санъат наздик нестанд, набуданд. лекин аммо ба тавассути ман кам ба санъат шинос шуданд. бале, вақте ман дар дилам ҳамин завқ пайдо шуд, ман падарамро гуфтам ки ман бояд ба мактаби мусиқӣ шавам. ва ин орзуи ман низ буд ки ман калон шавам, ба консерватория дохил шавам ва дигар ҳунармандоро бинам, шинос шавам. ва инчунин ба ҳамин орзуҳои худ расидам. бале, ин муҳимаш ҳамин аст ки асос бояд ба орзуи хеш расад инсон. вақте ки мақсад мегузорӣ, ҳозир акнун ҳаракат мекунам ки сабки худамро кӯшиш карда истодам ки содаҳои худро бо тарзи бо як мактаби нав мехоҳам ки чӣ кунам, сароиду пешниҳод кунед. хеле хуб. ин хуб аст. асосан ин кӯшиш кардан аст. боз мегӯянд ки албатта ки бо тавсияи устодон фикр мекунанд. албатта бетавсияи устод намешавад. бале, балки мо аз тамоми ҳунармандон ва устодони касбӣ мо аз онҳо маслиҳат мегирем ва дар пеши онҳо дарс гуфтем. ман тӯли 5 сол дар консерваторияи миллӣ ба номи Талабхоҷа Сатторов, баъд аз хатми мактаб, бале, баъд аз хатми мактаби мусиқӣ мактабро хатм намудаму ба ҳуҷҷатҳоямро ба консерватория супурдам. ки буданд устодо дар он ҷо?
устод онҷо устод хушнуд шарипов мегӯянд ки яке аз сарояндаҳои беҳтарини ҳамин шинохтаам гӯем мешавад ки тамоми ҳунармандон он касро мешиносанд. бисёр як устоде ҳастанд ки ҳамон кас буданд ки маро нозукиҳои мусиқиро дар ҳамин роҳи ҳамин мусиқӣ маро омӯзонданд. ва ман то гуфти гапо ки имрӯзҳо дар ансамблю бале ва мо пеш аз барнома ҳамроҳи шумо суҳбат доштем. Гуфтед ки шумо дар синфи ҳафтум мехондед, фикр мекунам қадар дар синфи ҳафтуматон дар хориҷи кишвар дар як озмун иштирок намуда будед. бале. дар куҷо буд, чӣ гуна буд онҷо ки ба хориҷа рафтеду ҳиссиёти ҳамон вақта? бале, вақте ки мо дар мактаби мусиқӣ мехондем, ҳамон солҳо литсеи туркӣ кор мекард, фаъолият мекард. ҳамон солҳо ҳамин ҳунармандон аз ҳамон литсей мекуфтанду аз мактабҳои мусиқӣ аз тарафи ҳамон давлати Туркия ин ҳамин чӣ шуда буд. баъдан омадам ба мактаби мусиқӣ, ҳамин 4 нафар моро як диданд моро ки хуб мехонад барои ҳамон озмун ки мо пешниҳод кунем. омадан гӯш кардан, 4 нафар будем, 4 нафар хондем. аз байни 4 нафар 2 нафари моро интихоб карданд. Шумову ва бо як нафари дигар Исмоил мегӯянд онро. медонед ин хеле хуб аст ки мо суҳбат карда истодаем ҳамроҳи шумо, аммо мо аз ҳама чизи муҳима фаромӯш кардем. деги мо дега фаромӯш кардем, бояд мо дега мемондем. ҳамин дег ба фикрам мешавад ё ин ки мо калонтар дорем бо боз? Не, ҳамин мешавад, ман фикр мекунам. бале. Хуб. ана аз ҳама баъзан вақт бале суҳбат мекунӣ, намефаҳмӣ, як чизе аз фаромӯш мекунӣ. ҳарораташа баландтар кунам то ин ки камтарак бояд гӯшта зир бонем. равған он қадар кофӣ бошад? ман фикр мекунам кофист. бале. кофӣ аст? бале. ки хӯроки ҳамин серавғанам фикр мекунам ки он қадар боз ҳаво гарм аст ку. ҳаво гарм. серавғани баъд ҳам ба саломатӣ зарар дорад. бале. барои ҳамин мо равғанаша камтар имрӯз мекунем. ҳамин фикр кунам агар мо сарпӯши ина кушоем, ҳамаша дохил кунем, мешавад. хуб. ана хуб, тун гуфтем ки дар консерватория шумо таҳсил намудед ва ёдовар шудем аз ҳамон давраи наврасии шумо ки дар хориҷи кишвар шумо рафтед, дар озмун иштирок намудед. дар куҷо буд? вай дар Истанбул буд, дар шаҳри Истанбул. бале. вақте ки бале мо аз инҷо сафар кардем, ман он қадар чӣ гӯям, хай ягон бор сафар кардагӣ не, дар ҳаяҷон ман бисёр зиқ шудам. онҷо рафтем, баъд пешакӣ дар студия саб машқ мекардем, тамрин мекардем пеш ҳамроҳи устодон. устод ки буданд? аз ҳамон Туркия як-ду устоде ки моро даъват карда буд. ин аз тарафи ҳамон давлати Туркия худаш, ин даъват аз ҳамон ҷо буд. аз ҳамон ҷо? бале, аз Тоҷикистон ё аз давлати худашон буд. аз ин ҷо моро бурдан, аз он ҷо хуб истиқбол гирифтан. аз он ҷо ана хай рафтем, дар он ҷо тамрин мекардем. хеле дар ҳаяҷон буд. хеле ман хай хурд ки будам, дар синфи шашум мехондам, хурд будам. баъдан вақте ки ба саҳна баромадам, як ҳаяҷон. фақат моя устод гуфтанд ки фикр кун ки ту худат танҳо хонда истодаӣ. чӣ гуна буд? саҳнаи калон буд? бисёр саҳнаи калон буд. рости ман вақте баромадам, бале, вақте ман ҳамин одам ҳамин сарша мебини, охирша намебини ки охир ки ҷода одам чӣ қадар зиёд одамҳо. толори калонтар. толори калон. ман рости гап вақте ки баъди сурудро хатм кардаму тамом кардам, баромадам, як ҳаяҷон, ман рости аз чашмонам ашк ҷорӣ шуд ки ман дар як саҳнаи бузурги Туркия ки ман ин орзуи ман буд. орзуи шумо? бале. фикр мекунам ки вақте гӯшта метавонем ки ворид кунем. бале. ана имрӯз хӯроки мо, бинандагони азиз,
ҳамроҳи Акбарҷон фикр мекунам ки сергӯшт мебиёяд. хӯроки сергӯштаму нағз мебинем. хеле хуб. гӯшташ зиёд шуду? гӯшташ зиёд шуду, лекин дӯст медоранд мардум. Сергӯшт. бале, сергӯшт. чӣ гуна ки мебинанд ҳамин зиёд бошаду кам не? зиёд бошаду кам не. хеле хуб. ва онҷо баромадеду ҳамун ҳиссиёти ҳамон вақта наврасиишон буд. ман каме зиқ ҳамшунам дар онҷо, як пули як ҳафта зиёдтар будем дар онҷо. каме зиқ ҳамшунам ки ҳатто ман гиря кардам ки ман тез ба Тоҷикистон равам. ва акнун ҳозе ки ман бузург шудам, мегӯям ки ҳар рӯз ба Туркия равам. амон имконият нест. бале. хеле хуб. ва баъд чӣ шуд? баъде ки шумо сароидед, чӣ гуна буд ҳамон баъди ғолиб омадед ё ин ки? бале, ғолиб омадем. ба мо чӣ мегӯям? як бо дипломи лучши солист мегӯям, сарояндаи беҳтарин ки онҷо давлатҳо хеле зиёд буданд. аз куҷоҳо буданд? аз тамоми давлат буданд. ман фикр мекунам ки аз 100 давлат зиёд буд, ки ҳамаи давлатҳо буданд онҷо. моро мешитам, тамошо мекардам. ба навбат ин консерт як тӯли қариб 1 моҳ гӯем давом кард. тӯли 1 моҳ? бале, ки давлатҳо хеле зиёд буданд, ки ҳатто навбат ҳам баъза вақт намерасид, ба дигар рӯз мегузоштанд. ин гуна буд. тамошобин ҳар рӯз толор пур аст? толор пур буд, бале, толор пур аст. аз дигар давлатҳо барои ҳамин фестивалро тамошо кардан омада буданд. чунки фақат сурдҳои туркӣ буд? сурдҳои туркӣ ҳам буд, озарбойҷонӣ ҳам буд, бо чанд забонҳо буда. шумо бо забони туркӣ сароидед? бо забони туркӣ сароидем, бале. талабот ҳамин хел буд ё ин ки? не, талабот акнун хел набуд. талабот ҳамин хел буд ки суруди хуб бошад, вай фарқ надорад бо чӣ забон аст. мо гуфтем ки барои онҳо каме чӣ мегӯянд, фаҳмотар бошад. чунки бале ин хеле ҷолиб аст вақте ки аз хориҷи кишвар мебинанд. онҷо гуфтанд ки мо ҳама биромадан, як озарбойҷонӣ, русӣ, дигар ҳама бо забони худ сароиданд. албатта мо биромадем бо забони худи ҳамонҳо сурудем сурудро. онҳо хеле хуб истиқбол гирифтанд ки тоҷик аз Тоҷикистон омада бо суруди мо ҳунарнамоӣ кард. хуб, акнун биёед. бо мо низ як ифтихор ҳам буд. ифтихор ҳам буд. бале. чунки бале гуфтем ки хеле гуфтем ки як ҷолибият дорад вақте ки аз масалан аз хориҷи ҷумҳурӣ мебиёянд, бо забони шеваи ҳамон худи ҳамон ҷумҳурие ки ҳаст месарои, барои он хеле ҷолиб мешавад. ва шумо дар он ҷо ғолиб омадед ва гуфтед ки беҳтарин сароянда, ки байни 100 кишвар гуфтеданд дар он ҷо буд. хеле хуб. ва дар синфи ҳафтум мехондед? бале. ин хеле ҷолиб аст. акнун биёед навбат мегузарем ба пиёз. бале. пиёз чанд то пиёз гирам? як 3 то гирет фикр мекунам кифоя аст. серпиёз ҳам хуб аст. вақте ки пиёз ҳамроҳи гӯшт, вақте ки пиёз ҳамроҳи гӯшт якҷо мешавад, хӯрок ҳам бомаза мешавад. ва гӯшт ҳам бо як медонем ки пиёз мулоим мекунад гӯшт. ҳарораташа бояд пасттар кунем? каме пасттар кунед хуб мешавад, то мо пиёза реза мекунем ки гӯшт мо насӯзад. хеле хуб. ва биёед акнун ҳамин як каме аз ҳамон аввалин суруде ки шумо сароидед, аз ҳамон як камакакашро ба мо замзама мекунед. аввалин суруде ки ман хонда будам, ин дар даврони мактабӣ буд. даврони мактабӣ буд? бале, даврони мактабӣ буд. чӣ мегӯям, ҳамн кружокое ки дар мактаб мешуд, мо аз ҳамон ҷо оғоз карда будем. аввалин суруде ки ман суруда будам бо суруди устода Аманзоҳир буд, ай подшоҳи хубон. каме ашура як замзама кунед. бале, албатта. ای پادشه خوبان
داد از غم تنهایی دل به تو به جان آمد وقت است تو که باز آیی ای درد تو هم درمان در بستر ناکامی ای درد تو هم درمان در بستر ناکامی ای یاد تو هم مونیست در گوشه تنهایی در گوشه تنهایی. سلامت باشید. خیلی خوب. و میدونید پیاز ریزه کردیم. چشم من کمک آب گرفت برای کمی آنمی پیاز ریزه کنی کمی مشکل است. مشکل است. اما صبر کردن لازم است. بله. و پیاز من الکی شما کمی از من چخونتر. دیگه میاد. خیلی خوب و صدای شیرین داره. بسیار هم صدای خوب داره. و حاضر همین میبینیم که بسیارتر همین با استاد کرامت الله قربانوف بسیار هم صدایتون مانند است. همون کشش هایی که بسیار هم شیرین میکنند بسیار سخت مانند است. و گفتید که بعد از وقتی که خط تحصیل میکردید در کنسرواتوریا 5 سال طوری 5 سال تحصیل نمودید و در اونجا همین چگونه بود اون دوره دانشجویی شما با چی کار مشغول بودید؟ دوره دانشجویی شما خوب میدونید که همین دانشگاه ها مخصوص درس‌های خود را دارن. از دنبال کار از دنبال ایجاد بودم. من وقتای خالگی خود را فقط یگان اتاق را میگرفتم و فقط دائم تمرین میکردم. زمزمه میکردم با اسباب فورتپیانو. فورتپیانو مینوازید؟ البته باید هنرمندی کسبی هنرمندی اصیل لااقل از عده یک چند اسباب خلان یک اسباب باشد باید براید. بله. خب فورتپیانو باشد خب گیتار باشد باید حتما این حتمی است باید همه هنرمند یک اسباب رو نواخته تواند. خوب ما این حرارتش باید بلندتر کنیم فکر میکنم چون که همین گوشت یک زیربانادو بله. بعدا خوب اکنون باز با چی میگذاریم همراهی شما؟ خب کارتوشکا رو شروع کنیم. کارتوشکا این بله. فکر میکنم که مهم است برای البته این خوراکی که امروز ما همراهی شما آماده میکنیم. این خوراک به خاطر هم کارتوشکاش میخورن. بله. خوراک زیادتر همون برای کارتوشکاش یعنی از شما و اینجا من برای خود 2 تا برای شما و 4 تا برای ما. کافی است؟ کافی است. خوب. اکنون خیلی خوب است و بیایید بعد گفتید که با زمزمه مشغول بوده در دانشگاه در کنسرواتوریا و بعداً باز میدونیم که شما در یک چند آزمون‌های همین داخل جمهوری اشتراک نمودید. بله. از در پروین بود این کدام سال بود؟ سال 2017 بود. 2017. بله. کدام سرود زمزمه کردید در اونجا؟ خب اونقدر خوب یاد ندارم اما همین قدرش رو یاد دارم که با سرودهای استاد سبحان سعیدوف که ما رو پیشنهاد کردن که همین سرودها رو تو در همین آزمون زمزمه می‌کنی. یک بسیار یک شخص نزدیک استاد هم گویا میشود نرزالای حسین میگویند که آنها با من تمرین کردن گفتن که تو همین سرودها رو در پروین میخونی. بعدا خوندیم. سرودی مادر بود. مادر؟ بله. از کی بود؟ کمپوزیتور امیربگ موسایوف که استاد کرامت الله قربانی سروده است آن را خونده بودیم اون را در فینال خونده بودیم. در فینال؟ بله. چون با فینال هم راه یافتید؟ البته.
хеле хуб ва ғолибам шудед. бале ғолиби озмуни Парвин шуд. Ин бисёр ҳам як озмуни хуб аст Парвин, чунки ва бинед ки имрӯзҳо бинандагони азиз бисёр як сарояндаҳои нав ҷавон пайдо мешаванд аз ин озмун ва муваффақ ҳам мешаванд дар ҳамин ҷода, дар ҷодаи сарояндагӣ, ҳам дар навозандагӣ, ҳам дар ҳунари раққосӣ. Яъне бисёр хуб аст ки имрӯз ҷалб мешаванд ҷавонон ба ҳамин гуна озмунҳо. ин озмунҳо барои ҳамин ҷавонон аст, барои наврасон аст. ин як хуб аст ки ҳунари худро сайқал медиҳӣ, нишон медиҳӣ ки ҳамин гуна ҷавонон ҳастанд, ҳамин гуна наврасон ҳастанд. Бозам як ҳамон шавқ, як ҳамон шавқовар аст вақте ки чӣ гуна мебинӣ ки дар он ҷо рақобат ҳаст, дар он ҷо бояд ту пеш гузарӣ, бояд ту тавонӣ. ҳамин хеле чиз ин хеле хуб аст. ин ҳамин мегӯянд ки зиндагӣ худ мубориза аст. Албатта бояд ҳамаи ҳунарманд худ дар чӣ сояе набошад, бояд талош кардан лозим аст ки аз худ чизе бимонад. Бале. Асос номи худ гузоштан аст. Бале, ин ҳамин хел аст. Хуб ин зиндагӣ худаш ҳамин хел. номи нек гузоштану албатта мубориза накунӣ намешавад. Бале. ин хеле хуб аст ва дар Парвин иштирок намудед. боз кадом озмунҳо буданд? Парвин буд. боз чӣ озмунҳои берун аз кишвар бо Қазоқистон рафта будем мо. Кадом озмун? Азия буд. озмуни Central Asia's Got Talent. Бале, бале. дар ҳамон ҷо ҳам иштирок намудед? ин кадом соли гузашта буд? Бале, соле ки Чоршанбе Аломатов дар бале, Чоршанбе Аломатов ҳам ғолиби шоҳиҷоиза ифтихор аст. Бале, сари баланд омадем ки яке аз мо ғолиб шуд. ғолиб омад. Бале, ин хеле хуб аст ки намояндаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар озмуни ки дар Осиё баргузор гардид, дар ҳамон ғолиб омад. ин хеле хуб аст. фикр мекунам ки як ҳамон дар байни шумо хеле шод шуде дар ҳамон албатта шод шудем ки театр студияи падидам. Бале, ноумед наомадем аз ба Тоҷикистон, бо як сари баланд омадем ки яке мо аз мо ҳам албатта гузашт. бояд аз мо яке аз мо бояд рақобат мекард. ин дар насиби Чоршанбе Аломатов буд. Бале, ва биёед акнун ҳамин фаҳмем ки чӣ гуна аст дар озмун иштирок намудан. Асос бояд ҳамон машқ, ҳамон садои худа сайқал бояд ҳамон машқ кунӣ, замзама кунӣ. албатта бисёртар меҳнатро талаб мекунад ки ту бисёр садои худро сайқал диҳӣ. душвор аст дар он ҷо иштирок кард? албатта ҳама кор душвор аст. санъат худ душвор аст, аммо сабр кардан лозим аст. на ҳар кас дар ин ҷода сабр карда метавонад. ва фикр мекунам ки аз ҳамин душвориҳое ки дар ҳамин ҷода, дар ҳамин касб аст, инсон худ ҳаловат мебарад. албатта кайфият дорад вақте ки ту камакак кӯшиш мекунӣ. албатта вақте ки шахс ҳунари худро дӯст медорад, албатта ҳаловат мебарад. ҳаловат кӯшиш мекунӣ ва муваффақ ҳам мешавӣ. албатта муваффақ ҳам мешавӣ. худ як кайфият дорад. хуб, ма камакак дигар не ягон вай надорад, ягон имконият надорад, ҳеҷ намекунад, ҳеҷ гап надорад. ҳеҷ гап надорад. шумо бориктар гирифтед? бале, мо ба мисли картошка бирён. бале, картошка бирён. хуб, метавонед ки шумо ба фикрам бас аст? кофӣ аст? бас аст ки кофӣ аст. хуб, навбат ба сабзӣ фикр мекунам. ин ки сабзӣ ман фикр мекунам дуто бас аст. дуто бас? сабзиро ҳамин хел так ва мисли картошкаро реза кардем ҳамин хел. хуб, ва сон боз дар Қазоқистон шумо кадом соли дурust кардед? дар озмуни Central Asia's Got Talent. аз кӣ буд? ман
онҷо як суруди туркӣ хонда будам. дар Қазоқистон? бале, онҷо суруди туркӣ хонда будем. анаба онҷо гуфтанд ки ту бояд суруди тоҷикӣ мехондӣ. онҷо гуфтанд ки ту бояд тоҷикӣ мехондӣ. баъд ман гуфтам ки хай чоршанбе тоҷикӣ мехонам. мо гуфтем хориҷӣ хонем. гуфтанд туям бояд тоҷикӣ мехондӣ ки ҳама мардуми Тоҷикистон тамошо мекунанд. баъд мо гуфтем хай мо агар иҷозат бошад дополнителем бохонем ягон чи дигар. баъд аз устод Далер Назаров бесаду нолам ҳамина хонандем. аз устод Далер Назаров? бале. метавонед камакак занбарам? албатта. бесаду нолам дилам рафт зи дастам, бесаду нолам дилам рафт зи дастам, худам намедонам черо ҳоло ҳастам, худам намедонам черо ҳоло ҳастам. шабе моҳе дубодаи май андар хоби ду чашмони вай, мавҷи боде қиссаи гӯям оҳе дили тобакай, оҳе дили тобакай. хеле хуб. албатта ҷолиб. ва имрӯзҳо ба чӣ корҳо машғул ҳастед? имрӯзҳо фаъолияти ман дар ансамбли ориё аст. ман ҳар рӯз дар кор ҳастам. ҳамроҳӣ? албатта ҳамроҳии ансамбл мо кор мекунем, машқ мекунем. боз якчанд муддат шуд ҳама дар таътил ҳастанд. ҳама дар таътил? албатта дар таътил ҳастанд. оле мо дар таътил ҳастем. оли якчанд вақт шуд. боз аз моҳи нав, аз моҳи август мо оғоз мекунем корро. аз моҳи август? албатта. хуб. ҳоло навбат ба об нарасидааст ё ин ки? албатта навбат ба об як каме тӯли як 5 минут 5 дақиқа бояд истад? бале истад, баъдан обро меандозем. шумо гуфтед ки мурчам бояд илова кунем? каме илова кунем хуб мешавад, мазадор мешавад, бисёр мазадор мешавад? албатта мазадор мешавад. як мурчи як бӯи хуш дорад. бӯи хуш? бале. ҳам қадар кофӣ бошад? кофист, кофист. ҳамин дигар мо акун мурча ки нағз мебинем бояд албатта ним қошуқча аз шумо ва ним қошуқча аз ман илова шавад. боз омехта мекунем ва қаламфури булғориам бояд илова кунем. ин ба фикрам он қадар соуси бомазза мешавад. албатта як то қаламфури булғори як то илова кунем бисёр нағз мешавад. вақте ки сароянда вақти сурудро замзама мекунанд, асос аз ҳама чӣ аст ки бояд эҳсос дошта бошад ки ӯ чӣ мехонад. сароянда ту чӣ хонда истодаӣ, бояд шунавои баъд бинанда фаҳмо карда тавонӣ. бояд сароянда худаш ҳам хела вақте ки ягон сурудро мехонӣ, бояд ба дунёи ҳамон суруд ворид шавӣ. албатта бо як эҳсос ва ҳиссиёт мегӯянд ки аз дил хондӣ ба дил мерасад. ба дил мерасад. хеле хуб аст. хӯришам омода шуд. хӯриши аз Акбар, дӯсти азизи мо. бинед пиёз, ҳам пиёзи сабз, ҳам пиёзи
зинда ва ҳам помидор. چی قدر خوریشی بالعزت. خب بینندگان عزیز یادآور میشویم امروز همراه اکبر عبدالرسول آماده نموده ایستاده‌ایم سس و اکنون بیایید وقتی به فکرم خوراک ما هم آماده شد. البته آماده شدگی است. خوب بینندگان عزیز ما خوراک آماده نمودیم. اکنون وقتی چشیدن خوراک وقتی از همه مهمی برنامه ما اکنون میچشیم. مرحمت یعنی مرحمت اول شما. خوب اکنون کمی از کارتوشکا کمی گوشت فکر میکنم که بسیار خوراکی با مزه کمی بایمجان اگر گیریم خوب میشود. یعنی میدونید نمکش بهترین گوشتش ملایم پخته است از راستی. خب بینندگان عزیز خوراک خیلی هم بامزه است خیلی هم گوشتش ملایم شده است و ببینید که چقدر هم سراینده هم می نوازد اسباب موسیقی می نوازد هم خوراک آماده میکند. خیلی خوب. چشیدید شما؟ البته ما چشیدم. چشم یک بار دیگر. یک بار دیگر چشید. چون که میبینم که در رفتی برنامه اکبر جان دیر باز انتظار بودن هم خوراک زود آماده شود. تعریف کردنی نیستم. خوراک خودم آماده کردم. خیلی خوب اومده است. خیلی خوب. با نظر شما چی؟ خیلی بامزه است. من گفتم خیلی عجیب طعمی عجیب دارد. چون بیایید همین خوریش یک تا بادرینگ میگیریم و میچشیم. مهم با وابشی با دیگر است. دیگر است. بله. بامزه. خوب. اکبر جان سلامت باشید. باز یک بار دیگر از فرصت استفاده برده میخوام از نام اهل ایجادی تلویزیونی سفینه به شما مینداری خیش را بیان کنم چون که امروز آمدید چقدر صحبت گرم داشتیم همراه شما دوستی پیدا نمودیم و باز یک بار دیگر میندار هستم از شما که شما وقت جدا نمودید آمدید خوراک خیلی هم با لذت آماده نمودید برای ما. سلامت باشید چون که سیرکار هستید شما امروز. تشکر. تمانیت شما با بینندگان تلویزیون سفینه. اولا با همه تماشابینان تلویزیون سفینه با تمام کل بینندگان تاجیکستان سلامتی خواهانم. سلامت باشید. سربلند و خانه‌آباد باشید. همیشه در خانه‌های خود همین گونه خوراک‌های با لذت آماده کردن و پیشنهادی اویله خود گردانید. سربلند و خانه‌آباد باشید. سلامت باشید و منم از فرصت استفاده می‌برم با شما کامیابی‌های ایجادی سرودهای نو به نو ایجادی‌های نو به نو آرزو دارم و میخوام که چی مقصد دارید با مقصدهای خویش رسید و از فرصت استفاده می‌برم برای بینندگان عزیز تلویزیون سفینه آرزوی آن را دارم که خانه‌شان همیشه پر از شادی و خرسندی باشد و ما هنرمندان همیشه در خدمت شماییم. سلامت و سربلند و خانه‌آباد باشید بینندگان عزیز. با تلویزیون سفینه بمانید خوراک‌های با مزه آماده کنید. خیر تا برنامه‌های آینده.